Burdum gışnagida. Burdum gışnagida. ҳамада салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов. Имрӯз гап мезанем дар бораи як хабари хеле ҳам муҳиме ки маҳз ба муҳоҷирро дахл дорад ва пеш аз ин албатта як хабари кӯтоҳи дигаре ки инчам ба муҳоҷирро дахл дорад, яъне ки маҳдудияти интернет дар Федератсияи Русия. Чӣ гуна ки шумо медонед, ин маҳдудият бартараф карда мешавад танҳо тавассути VPN. Медонед шумо бисёр обуначиҳо аллакай истифода бурдагиян аз VPN ки ман тавсия метем ки як VPN тра имконият метиҳад ки 4 таҷҳизоти дар хона доштата истифода барӣ. Телефон, планшет, ноутбук, ҳатто Android TV ҳам агар дошта бошӣ метавонӣ пайваст кунӣ. Лекин як навоварии дига шудага дар ин VPN дӯстон ки метавонад шумо дар интернет пешниҳод кунад. бале, дуруст фаҳмидин. VPN метавонад ки ба шумо 75 гигабайт трафики интернетӣ битиҳад. яъне ки хизматрасонии нави ин VPN бародаро ки ба ғайр аз они вазифаи асосииш бартараф кардани маҳдудияти интернет, агар ки трафики интернетион ба поён расид, метавонад ки ба ивази 499 рубл 75 гигабайт трафики интернетӣ пешниҳод кунад. бале бародаро, худи VPN. Як ссилка дар комментария мегзарен, шумо обуна мешен, яъне ки тариқи боти телеграмӣ пайваст мешава. Шумо интихоб мекунед, шумо дар танҳо VPN дар кора ё ин ки VPN бо ҳамроҳии интернети 75 гигабайт трафик дошта дар кора. ҳамаша ихтор мекунед. Дастурамалшама кардагием, дастурамалаш пешинаи бародаро, нархномаҳои пешинаи барои истифодаи худи VPN ҳастай, лекин барои истифодаи интернетшам душвор нест. агар ки нафаҳмиден, дар комментария нависен, видеоҳои оянда бо дар бораи дастурамали тарзи истифодаи худи интернетшам аллоҳ хоста боша видео мекунем, нишон метиҳем. ссилкаи худи VPN бародар дар якум комментария закрепи чидагиай бидроен, дастрасӣ дошта бошен ба интернет, чунки дар ин вақту замон хабар аз куҷо мефаҳмӣ? Аз интернет, на ин ки аз телевизор. Телевизор дурӯғай. акнун мегзарем сари мавзӯи асосии бародаро. чӣ гуна ки шумо медонед, муҳоҷират ин як доғи рӯз гуфта намешавад, чунки ин солҳо давом мекунад. барои чӣ хотир доғ? Ба хотири оне ки муҳоҷир ранҷ бисёр мекашад дар Федератсияи Русия, азоб бисёр мекашад. аз ҳамин хотир майра метавонам доғ бугум ва дар вақтҳои охир, чӣ гуна ки шумо медонед, солҳои охир аллакай чанд қадар шид, вақтҳои охир гуфта намешавад, солҳо ҷанг рафтааст дар Русия ва Украина. дар ҳамин ҷамъ зулм болои маҳз муҳоҷир меояд. чӣ гуна ҷанг таъсир мерасонад дар муҳоҷир ки зулм болои ӯ меояд? бисёр пастдавоҳо мешавад бародаро. дар бораи якеш ман имрӯз гап мезанам ва дар бораи дигарошам хотиррасон мекунам ки эҳтиёт бошен. яъне ки мавзӯи асосии ин видео дар оне ҳастад ки дар бораи як бародар гап мезанем, ба мо муроҷиат кардан. як карта меёва аз Русия. хушҳол мешавад ки карта ёфтае. мерава аз мағоза харид мекунам. аввалан фикр мекунад ки хай як бор месанҷам, агар ки бо ин корт харид карда шуд, харид мекунам, агар ки нашуд баъдан ба картаи худам истифода мекунам. харид мекунад тақрибан 300 рубл да, ҳамин қадар гуфтам, ба фикрам агар хато накунам. бори дигар ҳаракат мекунад ки намешавад дигар харид карда. дар ҳамун ҷо картара мепартояд, меояд ба хона. рост аз пушташ меоянд, дар ҳамун ҷош меқапанша ва мегӯянд ту дута интихоб дорӣ, ё ин ки то 7 сола ҳабс мешавӣ ва ё ин ки ҷанг мерай. албатта ки нисбати ин бародар аллакай ман тавсияи худам гуфтам ки интихоб ки маҳбаса, на ин ки ҷанга. дигар бародаре бошанд ки дар ҳамин ҳодиса афтидагӣ бошанд, шумо дар мегӯям ки бародаро авваланш ки нафтин, адимаш ки агар афтиден интихоб кунед маҳбаса, на ин ки ҷанга. дар ин ҷа мумкин дар шумо дута савол шавад ки аз куҷо ман хулоса баровардам ки ин кор паставай. ва дуюм саволтон оне ки барои чӣ интихоб куна маҳбаса, на ин ки ҷанга. дар ин саволҳо бародаро албатта ки ман пурра ҷавоб метиҳам ва ҳамчунин дар охири ин видео гап мезанам каме дар бораи худам, маҳз барои мухлисо. аз ҳамин хотир барои мухлисо ки ҳастад, дар охири видео мегӯям ки чӣ ба вақтои охири видео нашидестай, чӣ кор борда ман машғулам, чӣ гуна мешава видеоҳо, кай мешава, ҳамаира пурратар мефаҳмонам. ҳоло боша як хабари кӯтоҳак, маҳз хабаре ки дар муҳоҷир лозимае ва баъдан давом метиҳем. нафарони дар Федератсияи Русия қарор доранд ва имконият ки ҳуҷҷатҳои худро тафтиш намоед барои запрет будан, ё ин ки регистратсияи оригинал кардан, ё ин ки трудовой договори оригинал кардан, медицинская книжка, СНИЛС, ИНН, перевод паспорт ва ё худ билети ҳавопаймо ба тамоми самҳо харидан мехоҳед аз тамоми минтақаҳои рӯи дунё ба тамоми минтақаҳои рӯи дунё, марҳамат рақамҳо дар болои экран ҳатман занг занед. якум савол да ҷавоб, аз чӣ хотир ҳабса интихоб кунад, на ин ки ҷанга? бародаро, дар маҳбас албатта аввалан ҳамаш дасти Аллоҳ дай. ту кай мебарӣ, чӣ гуна мебарӣ, Аллоҳ худаш медонад.
лекин аз ҷанг дида дар маҳбас эҳтимоли хеле ҳам баланд аст ки ту зинда бармегардӣ Таҷик. ва даст по дар ҷош мемона. Ты сказала, что дождешься Я меня! ничего тебе не обещала! дар ҷанг дӯстони азиз хеле ҳам эҳтимол камае ки ту зинда бармегардӣ ва агар баргаштиам бо дасту пои солим бармегардӣ ё ин ки психикаи солим қатӣ не албатта. ва бале маҳбас ҳам интихоб кардан ин маъное ро надорад ки ту ҳаётат ширин мегзарад дар уҷа. хеле ҳам зулми зиёд мешавад чунки ту розишай ба ҷанг рафтанда. лекин ҷанга интихоб карданам аз ин зулм тура озод намекунад чунки бародарони азиз шумо як чиза фаромӯш накунед ки дар ҷангам шумо ҳамин муҳоҷирен. ҳамин муҳоҷире ки ҳеҷ гуна қадр надоштем дар Федератсияи Русия. Вы террорист? Почему? А у вас внешний вид террориста, радикального исламиста, из Талибана конкретно. Еще раз говорю, я не знаю, ну да, вот. ҳамин муҳоҷире ки чурка гуфта пешпеши шататон мекардан. Руки назад. дар ҷанг шумо фикр мекунед ки оҳ муҳоҷири тоҷик ҷанг омада гуфта таърифу ягон рӯрӯи даст мегардонанд. Не бародаро, шахмат бозӣ кардагӣ ҳастен. асосан вақти пайдоиши шахмат ин майдони ҷанг аст, майдони ҷанги байни ду кишвар ки дар уҷа сарбозо ҳам ҳастанд, афсаро ҳам ҳастанд ва ҳатто шоҳ, яъне ки ба мисоли имрӯза бигирем агар президент. яъне ки мақсади бозии шахмат дар оне ҳастае ки бояд як тараф ба як тарафи дигар ҳуҷум кунад ва карола мат кунад, яъне ки қатлаш кунад. барои чӣ хотир ман шахмата мисол овардам? ба хотири оне ки якумин ҳаракатҳое ки дар шахмат карда мешавад тавассути кадом фигураҳо мешавад? бале, тавассути пешкаҳо. а шумо фикр мекунед ки дар ҷанг пешкаҳо киянд? Армянин. Бурят. Ненец. Таджик. Русские, я так понял, закончились уже. бале, муҳоҷиро ҳастанд. ё ин ки шумо фикр мекунед ки дар ҷанг рус меяд ки хай ту муҳоҷири раҳмат ки ту омади ҷангда, хай ту ақиби ма пеш мерам. Ман пеш ба роҳе мерам ки ҳоло ман намедонам дар уҷа дрон аз боло мезана, аз поён дар по мина мезана, ё ин ки аз пеш тир мехӯрам. ман иша намедонам, ман пеш мерам, агар ки ман хурдум ягонта аз ин зарбара баъдан ту рав. ҳамин гуна мешавад. албатта ки не, баръакси ин мешавад. акун гап мезанем дар мавзӯи онеш ки барои чӣ хотир ман фикр мекунам ки ин кор маҳз паставае. чӣ гуна ки дар мавзӯи пешина ман гуфтам, на ба хотири паспорти русиш, на ба хотири ягон чиш ҷанга ба кала нагирен. ва гуфтам ки чанд намуд роҳҳоро истифода мекунанд барои ба ҷанг бурдан. ё ба зорӣ, ё ба зорӣ, ё ба зар меган, ҳама ҳамин роҳҳоро истифода мекунанд. ва ҳама ҳамин роҳҳоро бародаро шумо диден ва дар ҳар як марҳалаи ҳамин ман шумода видео кардагӣ будам ки бародаро ина марҳалаи зуриш, ина марҳалаи зориш, ина марҳалаи зарш. ҳамаи ҳамеро ма бародаро видео кардагӣ ҳастам. фаромӯш накунед. фаромӯш карда бошем, бидуроин тамошо кунем видеои пешинаи канала. яъне ки марҳалаҳои пешина гузашт аллакай, марҳалаҳои пешинаро чанд қадар шахса бурдан, дидан ки дига ба кор нарафтестай, марҳалаи наваш ин пастав астай. марҳалаҳои пешина зориш чӣ буд? Баромадан, фаромӯш накунед шумо, аз худи намояндаҳои Россия, аз худи депутатош муҳоҷирро таъриф карданд. мусалмоно, мо дар ҳамин ҷо мусалмон дорем, муҳоҷиро ягон бадӣ надоранд, дигар ҳамин гуна чизҳоро дар новостида будем шумо. бале, ин марҳалаи зорӣ буд. баъдан зар, биёем ба ҷанг равен, мо шумода паспорт метиҳем, пул метиҳем, дигараш. баъдан марҳалаи зурӣ омад. дидан ки ду марҳала нашуд. зуриша шумо медонед ки чӣ гапа, чӣ короши, чӣ гуна даҳшатову чӣ гуна зулмо нисбат ба муҳоҷир шид. баланд бардоштани нархи патент, душвор кардани зистан, қонунҳои мушкил пешниҳод кардан ки муҳоҷир маҷбур шавад ба шатаву ба даршикаста дар омадан хонаи муҳоҷиро. чунки муҳоҷир маҷбур шавад ки ба ҷанг рава то ин ки паспорт гираву ором гарда. ба ин марҳалаҳо, ба ин роҳҳо чӣ қадаре ки тонистанд ба ҷанг бурдан. акун марҳалаи наваш ин ҳаст пастава ва ҳамчунин таблиғ кардан тавассути блогеро ки ин таблиғ кардан тавассути блогеро дар се марҳалаи аввалам буд. марҳалаи таблиғ бо блогеро буд. чӣ гунае ки шумо медонед? буд, ҳаст ва мемонад то ҳолорам. Лангули, Момаҷон 99 ино таблиғгари ин ҷанг ҳастанд. ино шахсое ҳастанд ки барои бехатарии худшон дар Федератсияи Русия, дар кишвари бегона ҷони шуморо дар хатар мегузоранд. бехатарии худшона бо хатари шумо иваз мекунанд. дар каналҳошон ҳамун видеоҳоеро мепартоянд ки ба ҷанг кӯмак кардестиянд, то ин ки шумо бинед ки шумо ҳам агар дар ҷанг бошен ҳамин кӯмакҳо ба шумо мерасад. ва ё ин ки видеоҳову аксҳоеро нашр мекунанд дар каналҳошон ки аз тарафи хубии ҷанг шумо мебинед. барои чӣ? таблиғ тарафи хубиро нишон медиҳад, не ин ки тарафи бадиро. аз ҳамин ҷиҳат шумо метавонед фаҳмед ки ино
душмани ин халқ ҳастанд, на ин ки дӯст. ҳамин қадар вақте ки ман мегум шон дар бораи аз ҳамон аввал то ҳамин вақте ки ҷанга таблиғ накунен, дар ҷавоби ҳамин гапи ман ягон ҷавоби рад гуфта тонистам? Не албатта. барои чӣ? хомӯшӣ аломати ризогист. ҳамин хел ҳаст. ин чиз дар назди ҳамагон бояд ки аён боша. дар бораи блогерои ватанфурӯш, дар бораи блогерои миллатфурӯш шумо худтон хулоса мебарорен, уно чӣ гуна рушд меёванд, чӣ гуна не, ин дар дасти худи шумо бародаро. Инш аз ман як гуфта гузаштан, ҳамчун шахсе ки имрӯз ман имконият дорам дар ин бора гап занам. акун дар бораи паставаш ки барои чӣ хотир ман фикр кардам ки ин кор паставай ба хулоса омадам. Шумо фикр кунед бародаро, як муҳоҷир дар қади раҳ карта меёва, рафта аз ӯ харид мекунам, баъди чанд қапас аз хонаш ӯра меқапанд. Чӣ гуна? Фикр кунед як бор шумо худтон. Яъне ки фикри ман чунин астай. Картара мепартоянд, мақомот худшон ва назорат мекунанд ки ягон муҳоҷири ин картара бардора. Агар ки ягон рус бардошт, меоянд пеш мегӯянд ки ягон эксперимента ё ки ягон чиз дигар мону шумо навор гирифтесем, ягон гапи дигар гуфта мефаҳмонанд. Назорат мекунанд то ҳамун маҳаллеро ки як муҳоҷир омадаира бардора. Вақте муҳоҷир бардошт, аз пушташ пайгирӣ мекунанд то мағозара. Вақте ки дар мағоза харид кард, хариди ӯ тасдиқ мешавад ки аз ин корт истифода кард, чунки ӯро ҳамчун дӯст айбдор кунанд. Баъдан аз пушти ӯ назорат мекунанд то ба хона омада расидан шавад. баъди чӣ омада аз хона мехапанд ва фикр кунед шумо бардоро, суд бояд ки хулоса барора бо шахс чӣ чора дида шавад дар ҳолати ӯра гунаҳгор кардан бо ягон гуноҳи ҷанг рава ё ин ки ягон чизи дигар, ира бояд суд бигӯяд, дуруст? Дар кадом қонун, дар кадом статья чунин ҳастае ки ти ягон чи дуздидӣ метони ҳабс шавӣ ё ки метони ҷанг равӣ? Хеле дар кодекс ҳаст ҳамин хел чиз? Не албатта. бе ягон суд, бе ягон чи мегӯянд ки ту дута роҳ дорӣ, ё ин ки ҷанг меравӣ ё ин ки ҳабс. Яъне ки ин шаҳодат аз он мета ки ҳадафи аввалин ҳамин буд. ҳадафи аввалин ҳамин тела додан ба ҷанг буд. лекин ира ҳамту намешавад ки одам аз қади раҳ биқапиу ва тела бутӣ ба ҷанг. тарафи дигараш ки 300 рубли харид кардагӣ аз мағоза 7 сол магар ҳабс шава одам бояд. баъзе коргоҳро барои дуздиҳои калон-калоншон танҳо аз вазифашон озод мекунанд, на ин ки 7 сол. фикр кунед барои 300 рубл 7 сол. албатта ки ҳадафи аввалин дараҷа ҷанг бурдан буд. дар умум бародаро эҳтиёт бошен, ин яке аз чунин роҳҳои фиреб буд барои пастава кардан то ин ки ба ҷанг шуморо пеш тела кунанд. чунин роҳҳо бисёр ҳастанд. эҳтиёт шавед. шиносоӣ бо духтарони рус дар сайтҳо, дар зиндаам агар боша ҳамту, чунки духтаро шинос мешаванд, шумо духтарои рус медонед ки чени деван, лекин дар асл метавонад ки ноболиғ боша. вақте ту шиносоӣ бо ӯ ё ки ягон нимкола пацулӯишам кардан, тра бо ҳамчун шахсе ки дастарозӣ бо ноболиғ карда гуфта гунаҳгор кунад. баъди гунаҳгор ана ҳамин дута роҳ, ё ин тараф ё он тараф, ва ин корро худи мақомот худшон метавонанд ки бикунанд. пешниҳоди ягон корҳое кардан ки ба шумо каме шубҳа мерасад. мисол мегирем, пешниҳодо бисёр мешавад барои закладка мондан ё ки ягон бора ягон ҷо бурдан. шумо да мегӯянд ки хай бори камтар че, хеле ки суми калон метем та. эҳтиёт бошем бародаро. дар ҳамин вақту замон танҳо корто накунен, бар бигарден биёен. дар хона шуморо зану фарзандтон интизорае. агар зану фарзанд набошен, ҷавон бошен, падару модартон интизорае. ва ӯ ҳеҷ вақт орзу надоранд ки та аз ҷанг бепо баргардӣ ё ин ки аз муҳоҷират груз 200 рӯӣ кунанд ба Тоҷикистон. волидайна бо номи фарзандшон, ҳамсара бо номи шавҳараш ва ё ин ки кӯдакҳоро бо номи падаршон. ино чунин орзу надоранд. ино чунин чиза интизор нестанд. ино умед надоранд ки шумо муҳоҷират барои маҳз ҳамин кор рафтагиен ки аз он тараф дар болои груз 200 номи шумо навишта шавад. валангули бигӯ ки бародаро, як бародар рӯӣ кардаесем, мара медал битен ки من خدمت کردم. не, илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ. хизматкардагӣ оне мешавад ки бародара пешгирӣ аз ин роҳ кунад ки баъдан ӯ дар дохили қутии груз 200 қарор мегирад. бале, дар инҷа дар қавс мемонем ки ҳамаш дасти Аллоҳ дай. лекин дидаву дониста аз ҷар паридан ва гуфтан ки тақдири ма дасти Аллоҳ дай, ман фикр мекунам ки ин на он қадар фикри хубае. дуруст? бисёриҳора фикрошона тов метан, мағзошона мешуванд. дар бораи тақдир бародаро ман видео кардагим ҳастам дар веб канал, бидурен тамошо кунен. дар умум кӯтоҳ карда ҳамин як гапа мегӯям ки тақдир ҳаст бародаро, лекин оё ягон таи шумо
از بالای مست میتونین هم تو پرین و بگین که تقدیر ما اگر نباشه نمیبرم. میپری نمیپری چی با دیگه تقدیر نمیگوی. همین جنگ رفتن هم همین خیلی تو دیده و دونسته جنگ روی الله اک نگور نکن که تو از اوجا به پو برمیگردی یا اینکه گروز دوستید برمیگرده، پدر مادرت به فرزند میمونه، همسرت به شوهر و کودکات به پدر. این انتخابی تو بود و گناه اون شخصایی که بر این کار تبلیغ کردن. برای لنگولی و مومجان مرگ شما در جنگ برای او تویه. ای جلال جون من ادای تو شدم. میدونین چی با؟ میدونین تو اینکه در نزد گروه شما ویدیو کنن و بگن که من خدمت کردم. من خدمت کردم در شبله. چشماتون رو باز کنین برادرو. احتیاط شوین در مهاجرت. با جنگ نروین. جنگی ما نیست. بغیر از اونی که جنگی ما نیست، خیلی کشوری که ما با ضدش جنگ میجنگیم برای ما یگان خطر رساندگی نیست، یگان خیلی تهدید هم کردگی نیست. خیلی اوکراین بر فکر کنین شما. و بغیر از همه تلخیش اون هسته که ما روسیه اوکراین با همینا تاریخ جنگ بزرگی وطنی داریم که ما همراه یک جای جنگیدگی بودیم با ضد فاشیست. فکر کرده هستین شما؟ این با مثل اونی به نظر میرسه که تو برادرت زده استی امروز و این کار روسیه به خودش روا میبینه. از شما نبینین آخه روا. در جنگ بزرگ وطنی ما بودیم درست، لیکن امروز روسیه خودش همین گونه نشون میده که گویا که مهم در جنگ بزرگ وطنی همو بود. چی را گفتنیم با این گپم؟ در اوج هم جنگیدیم و فراموش شد، هیچ کس مینادار نشید. در این جنگ برادر همین کار میشود. درباره نبودن خودم برادرها ما یگان جا گم نشیدم. ما شما را تنها نمیمونم با این دشمنان این خلق و ملت. ما همین جایم. تنها وقت‌های اخیر کم دیگر طرف‌ها کارها زیاد شدگیه. پروژه‌های نو دارم با زبان انگلیسی و خواندن هم از چگونه شما میدونین، ممکن بسیاراتون بدونین ما زبان میخوانم در اینجا در کشور. وقت خیلی هم کم میرسه تا اینکه جداش کنیم برای ویدیو، لیکن برادر این معنی اون را داره که ویدیوها میمبرن یا اینکه اسم شریفوف از یوتیوب گم میشود. نه برادر، بالای همه ایده با نزدیکی یک کم ما چه بگم جا با جا میکنم وقت و ساعت چیومه که جدا کرده بتونم. و حتی در وی ای پی کانال ما آخران روز نمیدونم 10 روز یا اینکه 20 روز подписка обуначо را رایگان پردلیت کردم به خاطری که دیرتر ویدیو کردم. یعنی که حالا چگونه میشوه کارو؟ یکم درجه وی ای پی کانال میسته، دوم درجه یوتیوب. لیکن این معنی اون را نداره که دوم درجه یوتیوب ویدیو نمیشوه. نه میشوه. ما حتی روبریکای کریمینال расследование ویدیو کردگیم با فکرم تقریبا ممکن یک ماه پیش الکی ما برنامه‌اش از ثبت گرفتگیم. تنها مونتاژ کردن نکردم. وقتی دو کردم مونتاژ کردن با شما پیشنهاد کردن نکردم. همه این میشوه. فکر اختیارتون رو در کامنتاری بنویسین برادر اگر با فکرای ما راضی باشین و یا اینکه میتونین همچون با طریق لایک نشون بدین راضی بودنتون و اگر که نباشه بنویسین چی با راضی نیستین و در روی اکران سلکوهای مهم با مثل وی ای پی کانال و ویدیوهای نو در این طرف. همه خیر تا ویدیوهای آینده.